дили ман сиёҳ шидай меҳр ба ягон кас надора бедак замоне ки мазиқ мешидум дӯстум рава ҳози парвон надорум агар дунё чаппа шава мараи хеле санги ғаму дарди зиндагӣ кард қалби мара ай оҳан ҳаму ишқи кӯдаким кард да ҳама бовар доштум зиндагӣ баром азиз буд барои чил қаландар мегуфтан як тамавиз буд мехом бар бигарда вақти хишу бахти рӯзум модарам зинда шава бина қомати арӯсум ман баланд гирья кунум пайдо шава ашки чашмум ман намехом ки айма дур шава эҳсосу рашкам ман кӯдаки тол хела азоб бора дидам чӣ ба ҳолам зиндаам чӣ ба охи ман намурдам ин дунё суроба киш сурараву зинда кардак хатое суроб мекард сурат такроршон накардак вақте ғамдор будам ҳама айбари макандан гуфтум сумдор мешам ҳамашон бо бар мегардан даже арӯсе ки барои ма ашки чашм мерехт вақте да пасти задам айбарам ҳамурам гирехт гуфтаги бадбахти ту тамом шавӣ надора ма да бахти сафеду шӯи бой сумдор мефора ма пӯсти лави хидма сахт газетам замин кандум гуфтум то сумдор нашам хонамон бар намегардам ма ҳеҷ ва фаромӯш намекунуму азобома ҳози суроб фақира як гала одам мекоба ма бар қасдиу золим рад кардагим зангирима гуфтум зан намегирум то соз накунам зиндагима ма ба орзум қариб расидам ҳар рӯз дар мегирам ҳама чӣ ма соз кардам бадтира хабар мегирам ҳичит намегум золим мехом молдори ман бини бугӯй сумдорам шиди ҳамун суроби фақири дунёям дасту поям бисӯхтан аз ғамҳо ба ҳама орзуҳоям бигуфтам алвидо ман ба ӯ золими пас лаънат мегӯям ишқи пок аз дигарон дигар намеҷӯям дар рӯи варақи сафед ядсе гап навистум ба чашмои хунолуди репа дар шаб навистум яке ғамгин мешам ман мегум баланд дод бизанум мегум да пешум боши ба миш даст сарод бизанум худо мегум ки ҳеҷ ка ранги ма сангдил нашава шаву рӯз бедор боша дилаш беманзил нашава азобе ки ма дидум душманам асро набина да як хонаи торик ранги ма тоқа нашина